дар паёми навбатӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ман умедворам ки роҳҳои ҳаллу фасли ҳам масъалаҳои глобалӣ дар сатҳи ҷаҳонӣ, ҳам ҳаллу фасли масъалаҳои минтақавӣ, ҳам масъалаҳое ки муносибати Тоҷикистон ва тоҷиконро бо ҳамсояҳо ва беш аз ҳама бо давлати Афғонистон, давлати Қирғизистон, давлати Ӯзбекистон ба як маҷрои мунтазами инкишофи минбаъда ворид мекунанд. Ман интизорам ки роҳҳои нави ҳаллу фасли пешрафту илму техника, тарбияи кадрҳои болаёқати ҷавонон дар ҳам мактабҳои олӣ ва ҳам дар мактабҳои миёна ҳаллу фасл мегардад ва умедворам ки пешвои миллат ба ҷомеаи тоҷик роҳҳои ҳаллу фасли онро пешниҳод мекунад. ман мехоҳам ки асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми ояндаашон оид ба имтиёзи занҳо ва инчунин оиди ҳуқуқҳои онҳо баромад кунанд. нарасидани ҷойҳои корӣ, ҷойҳои корие ки мақсад музди меҳнатшон 800 сомон, 850 сомон, и ба ҳаму талаботи имрӯза ҷавобгӯ нестай. Мисол нархи ҳастай дар бозорро мебинем ва ба маош муқоиса кунем, хеле зиндагӣ кардан мисол ғайриимкон аст, як нафар ё ки ду нафар. Аз оилаҳое ҳастанд ки 8 нафаранд, агар 8 нафар худаш кор накунад, ҳар таъмин кардан наметавонад ҳар кас қича. Ва мехоҳем раҳбари давлат ҳаминро дар паёми худашон ба назар гиранд. ва асосан мо умеди дорем ки мардум ҷои кор ёбанд, бештар бо кор чӣ ёбанд, таъмин шаванд ва масъалаи барқ ки имрӯз камтар камбуди ҳаст, шояд ислоҳи райиши худашро ёбанд, роҳи ҳалли худашро. бояд нархи бозора яъне ба танзим дароварда шавад ва масъалаҳои бозор кати шаки нарху наво ҳозир хестагӣ якум бошад мо ҳамин арзонӣ бошад ин ё амонӣ я ҳамаш тугъ